ассалому алайкум дӯстони азиз, бародарону хоҳарон. Аз ҳама шумо хоҳиш қиссаи навбати моро то охир хуб гӯш кунед. баъдан фикрҳоятонро оиди ин мавзӯъамон дар комментария нависед. ҷавоне чунин нақл мекунад: вақти танаффус шуд, хостам ба мағоза равам. ногаҳон дар роҳ чашмам ба як ҳамёне расид, ки дар замин хоб буд ва дар дохилаш каме маблағ ҳам дошт ва боз ҳуҷҷати барои тасдиқ кардани соҳибаш низ буд. вақте пулҳоро дидам, шайтон васваса мекард, то ки пулро гирифта истифода барам. аммо то имрӯз ба луқмаи ҳаром даст назада будам. ҳамёнро гирифта ба идораи милитсия равон шудам. онҳо соҳиби ҳамёнро шинохтанд ва гуфтанд, ки то соҳиби ин ҳамён наояд, шумо ҳеҷ ҷо рафта наметавонед. ман бошам ба мактаб дер монда истода будам. соҳиби ҳамён низ омад. як марди қад-баланду буруддор буд. ба ҷои оне ки ҳамёнаш ёфт шод шавад, аммо ғазабона шуда ба ман нигоҳ карда дод зад ва гуфт, ки боқимондаи пулҳои ман дар куҷост. дӯстон, ширкати дороҳои гиёҳӣ дороҳои оригинал ва турани тозаро ба шумо тавсия медиҳем. экумени паста барои простатит ва мардонагиро ба қувват кардан. самиуван барои бузбалашави весгирӣ ай 12 то 15 килоро вес медиҳад. миноксидил барои мӯйсарваришро ҳафз кардан ва баровардан. пигменто барои касалии пӯст ва бемории пес. крем френк барои муҳлати намхӯбагиро тӯлонӣ кардан ай 20 то 45 дақиқа. фатзор барои харобшавӣ ай 8 то 12 килоро хароб мекунад. ва ҳамчунин доруҳои кирм барои кӯдакон ва одамои калон. метавонед бо боварӣ аз ширкати дороҳои гиёҳӣ дороҳои худотонро заказ кунед. доставка ба тамом шаҳрҳои Россия ҳаст ва ҳамчунин агар Москва бошад ба тамом метро доставкаш бепул аст. марҳамат. боқимондаи пулҳои ман дар куҷост? гуфтам, ман як тангаи шуморо нагирифтам ва дар ҷебаки худам ғайр аз 1 лира дигар маблағе надорам. ва ҳамон вақт ба ин 1 лира ман метавонистам 4 дона кулчае гирифта ба хона равам. аммо ин мард ғазабона мегуфт, пуламро дуздидааст, ба ин ҷазои хуб бояд диҳед. ва ҳамон 1 лирае ки дар даст доштам аз дастам кашида гирифт. ман куллан худамро гум кардам ва гуфтам, амакҷон, ин пули ман аст. ва ман лаҳзае гурусна монам, то барои худам чизе харида бихӯрам. аммо ин мард бошад, хаб кун, даматро гир, боқимондаи маблағ дар куҷост, гуфта дод мезад. ва ман бошам, чӣ гуна пул, шумо чиҳо гуфта истодаед? гуфтаму ба монанди кӯдакон гирья кардам. ин мард ғазабона мегуфт, гирья карданашро бубин. ҳам пулро медуздаду ҳам гирья мекунад. аз тарс худамро гум кардам, ҳатто ки барои гап задан низ зӯрам, қувватам намерасид. хаб карда мондам ва медонистам аз дастам дигар ҳеҷ коре бар намеояд. ҳамин тавр зиёда аз 1 соат дар он ҷо мондам. дарс низ ба анҷом мерасид. агар ки ба автобус дер монам, бояд 10 километр роҳро, ки ба сӯи деҳаамон меравад, пиёда тай кунам. аз кормандони милитсия зору илтиҷо кардам, то ба ман ҷавоб диҳанду равам. сардори милитсия одами боинсоф будааст. ӯ мегуфт, бинед, ин ҷавон пули шуморо нагирифтааст. агар ки мегирифт, ҳамёни шуморо ба мо намеовард. гуфта зӯран соҳиби ин ҳамёнро розӣ гардонид. аз милитсияхона баромада ба сӯи мактаб равон шудам. аллакай дарс низ ба анҷом расида истодааст. мудир манро гӯш накарда ҷазо дод. баъдан иҷоза дод, ки то дохили синф шавам. вақте ба дохили синф даромадам, пойҳоям меларзид. ба ҷоям нишастаму воқеаҳои гузаштаро фикр мекардам. аҳволи ин буд, ки хубӣ кардаму бар ивази хубӣ ба ин аҳвол дучор шудам. пас аз ин воқеа як каме рӯзҳо гузашт. рӯзе барои адо кардани намози пешин ба масҷид равон шудам. пас аз намози пешин намози ҷаноза будааст. ҳамин тавр падарам мегуфт, ҳар вақте ба намози ҷаноза рост омадӣ, ҳатман бихон, ҳар касе ҳам набошад аз ҷамоат берун намонд. хулас намозро адо кардем. ҳамон маъмури милитсия манро аз дур дида ба наздаш даъват кард.
фикр кардам боз чӣ гап шуда бошад. гурезам ё ин ки истам. акнун ҳар вақте мелисаро бинам, дасту поямро ларза фаро мегирад. чӣ бошад ҳам маҷбур ба наздаш рафтаму гуфтам: бародар, ман айб ва гуноҳе надорам. ӯ бошад гуфт: ором шав, медонам ту коре накардаӣ, аммо медонӣ ки айни ҳол ҷанозаи киро хондем? гуфтам: не, ҷанозаи киро хондем? гуфт: ҷанозаи ҳамон марде ки ту рӯзҳои пеш ҳамёнашро ёфтиву ӯ бошад туро дузд баровард. ҷанозаи ҳамон шахсиятро хондем. ӯро хеле боз шуд мешиносам, яке аз обрӯмандтарин одаме буд, аммо каме хасис буд. вақте ки ту ҳамёни ӯро ёфта будӣ ки ӯ пулҳое ки дар дохил буд кам баромад ва фикр кард ки ту дуздидаӣ, ҳар чизе ки хоҳад гуфт. аммо пас аз ту рафтан оилааш занг заду гуфт ҳамон вақт ҳамон пулҳое ки туро дузд бароварда буд дар хонааш фаромӯш кардааст. ва ин мард бошад бо сабаби дар нӯшидани қаҳва ки нафасгир мешаваду дар ҳамон вақт ҷони худро аз даст медиҳад, яъне ки вафот мекунад. ҷавон вақте ин ҳолро шунид, вақте ин ҳолро бо чашмони худ дид, гуфт: оё бовоситаи бо сабаби ана ҳамон қаҳва одам вафот мекунад? бале, арзиши қаҳва ки 1 лира буд. ана ҳамон 1 лирае ки ин мард гирифт сабаб шуд ки ӯ аз дунё биравад. мақсад ин аст, яъне ки ҳар кор дар ин дунё беҷавоб нахоҳад монд, гуфта менависад муаллиф.